салом бародарони азиз, мухлисони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо овараи Ниҳом Километр. Ба канали худам хуш омадед мегӯям. аз номи видео фаҳмидем ки мавзӯъ дар бораи чист. шахсоне ки дар сомони ютуб мехоҳем ки сум кор кунед, яъне ҳар моҳ $200 $300 кор кунед, бас мо каналҳое дорем ки ҳамин корро иҷро мекунад. Канал дорои 2900 подписчик дора, монетизатсия дора, пин-код дора ва дар шоташ $120 дора. агар кадоме хоҳишманди ҳамин канал ҳастен, рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, бо шумо суҳбат мекунем, муомила мекунем ва каналро дар шумо двухэтапни оформит карда метем, защита зада, штоби ягон кас дар канали шумо лезид накунад. фақат шумо чӣ кор бояд кард? вақти видео мекунед, видеои худтонро бояд шумо монтаж карда, хушро карда партоед, просмотрро бигиред ва суми хуба кор кунед. шахсоне ки мехоҳем ки каналитон худтон монетизатсия гирён кунед, хеле каналҳоро ҳам дорем, яъне каналҳои 1000 боло. ин маънеш ки 1500, 1200, 2000, 3000, 4000 подписчик ҳам хеле каналҳоро ҳастанд. дар рақамҳо ки занг задем, мо маълумоти пурраро шумода мегем. барои каналро айдаст мо харидан пеш мо омадан шарт нест, на ки кадоме хоҳишмандай масалан мо да бовар намекунем, мехоҳем метавонем биёед, аммо 2-3 сол шид боз канал мефурӯшем, каси пеши мо наомадад, якта мумкин омадай, тамом. ҳамаша ба телефон бе ташвиш метавонед занг бизанед, бе ташвиш бошед, харидорӣ кунед. ягон ҷои фревш нестай, мо хумон двухэтапни карда защита зада метемтон ки каналтона иш кардастон надозад. бо чиз кадоме да пин-коди Россия дар кора барои каналшон метавонем пин-кодам теемтон. Пин-код дорем, пин-коди тайёр дорем, бо пин-коди ямоҳ ждат мекунӣ бармегирӣ, пин-кодам дорем. яъне агар каналти сум кор карда боша, каналти пин-код надошта боша, сума гирифта наметавонем. ин пин-код барои картара активировать карда, картара дар ҳамон каналат мечаспонанд ки суми коркардагит канал дар картаи ту бугзара. ин пин-код ҳамин рола боз мекунад. дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк бимонед, комментария кунед. аз ҳаматон миннатдор мешавем. ҳамин шумо ки моро дастгирӣ кардед, канали мо пеш меравад. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайка меҷиқем. тоҷикистон ба пеш.